дуруди бепоён, дӯстони азиз, мо имрӯз ба меҳмонӣ рафта истодаем ба хонадони як хонаводаи олмонӣ бо номи хонум Хайка. Дӯстони азиз, чанде пеш шумо савол додед, ки олмониҳо чӣ хел зиндагӣ мекунанд, даруни хонаи онҳоро нишон диҳем. Ана ин як хонаводаи оддии олмонӣ аст. хонум Хайка 35 сол духтури дандон шуда кор кардааст ва ҳоло дар нафақа мебошад бо набераҳояш, писаронаш, духтаронаш. Нигоҳ кунед. мо ба ин ҷо меҳмонӣ омадем имрӯз. олмониҳо хеле оддӣ зиндагӣ мекунанд, яъне ки чизу чора мисли баъзе миллатҳо ҷамъ намекунанд. ин як мана дида истодаед, коллексия дорад ин хонум. ин вақте ки шумо шишакушояк мегӯянд, ҳамин хел чизҳоро ино ҷамъ мекунанд. ҳама ин коллексия мебошад, аз тамоми дунё шишакушояк аст. Нигоҳ кунед. ин ҳам як завқ, як машғулияти инҳо мебошад. баъзе нафар марка ҷамъ мекунад, баъзе нафар откритка ҷамъ мекунад, баъзе нафар калид ҷамъ мекунад. тавре дида истодаед, ин ҳама коллексия дар хонаводаи ин хонум мебошад. барои ман ҳам хеле аҷиб буд, ки зиёда аз 10,000 намуд яъне шишакушояк инҷо дида мешавад. соатҳои қадима, шишаҳои қадима. нигоҳ кунед, бисёр ҳам як гӯё ки дар як музей меафтед, дар як осорхона. дар ин ҷо саги калон аст. тавре дида истодаед, ҳамаи олмониҳо 90% саг доранд. акнун нигоҳ кунед, дастархони онҳоро хеле ҳам як дастархони чӣ хел гӯем меҳмоннавозона, оддӣ, хоксорона аст. ва олмониҳо бештар пироги себиро дӯст медоранд. дар ҳамаи хонавода вақте ки шумо меҳмон мешавед, ҳатман пироги себӣ барои шумо мепазанд ё харидорӣ мекунанд, ки хеле хушмазза мебошад. ҳатман ягон ширинӣ дар хонаводаи олмониҳо ҳаст. ин вафлӣ мебошад, инаш пироги себӣ. ва мо дар сари миз нишаста бо дар як фазои хурсандӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, мо пирогро нӯши ҷон кардем. инак акнун расмкашӣ оғоз мешавад ва фарзандони ман бо набераҳои ин хонум дар ҳамин хел латтаҳо, нигоҳ кунед, орзуҳоямонро навиштем пеш аз соли нав, яъне ки чӣ орзу дорад. нигоҳ кунед. масалан як кас мегӯяд дар тамоми дунё сулҳ бошад. писарони ман навиштанд, ки мехоҳем ки дунё бевирус бошад, яъне бе коронавирус, сулҳ бошад. мо ба якум ошона ба таххона фаромада, мана дар рӯи ин матоҳои сафед орзуҳои худро навиштем. аввал кӯдакон навиштанд, сипас калонсолон. барои ман ҳам хеле шавқовар буд. давраи кӯдакиамро ба ёд овардам ва хостам ягон чӣ нависам, яъне расм кашам. нигоҳ кунед, бо рангҳои гуногун. ва мо дар як фазои хеле ҳам оддӣ, хоксорона, самимият нишаста расм кашидем бо краскаҳои ҳархела. ва бисёр ҳам як самимият пайдо буд, ки маро ба дунёи гузаштаи дури кӯдакӣ бурд. ман навиштам жизнь это доброта, яъне дунёи мо аз некӣ иборат аст, новобаста аз миллату аз дигару дигар. яъне ки хеле ҳам чӣ хел фаҳмонам ба шумо, як самимият буда. жизнь это доброта. дӯстони азиз, ба фикрам ин лаҳзаҳое, ки хеле кӯтоҳам буд ва мо дар меҳмонӣ будаем, барои шумо шавқовар буд. яъне ки шумо фақат мепурсидед, ки хонаи онҳо чӣ хел аст, яъне ҷиҳоз надоранд, мисли мо курпача надоранд, яъне ба таври худ зиндагӣ мекунанд. барои инҳо оила пеш аз ҳама муҳим аст. яъне муҳити оилавӣ нақши муҳим мебозад барои хонаводае, ки масалан аз фарзанд, зану шавҳар, набераҳо иборатанд. мана ин расмҳои кашидаи, яъне орзуҳои кардагии набераҳои хонум Хайка мебошад. оно орзу карданд, манам хел ҷамъ кардем. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. ин видеои кӯтоҳе буд, ки мо ба шумо лаҳзае пешкаш кардем. агар ягон хатои техникӣ бошад, аз шумо узр мепурсем ва умедворем, ки ҳатман ба канали мо обуна мешавед. ва ҳамеша орзуи онро дорам, ки сафи шумоён зиёд шавад, хонаатон пур аз нур.